дар шаҳри душанбе варзишгарони гӯштини юнону румӣ ҷамъ омаданд. матлаби паҳлавонон барои дарёфти рохат ба ҳайати мунтахаби тоҷикистон мебошад. онҳо давоми 2 рӯз аз рӯи 10 вазн рақобат мекунанд. маҷмӯаи варзишии маркази ҷумҳуриявии тайёрии олимпӣ дастои мунтахаб макони баргузории мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштини тарзи юнону румӣ гашт. дар ин мусобиқа 80 нафар варзишгарони риштаи гӯштини юнону румӣ байни ҳам рақобат хоҳанд кард. дар маросими ифтитоҳияи ин мусобиқа намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ва федератсияи гӯштини тарзи озод ва юнону румӣ иштирок намуда ба ҳар як иштирокчии мусобиқа барори кор хостанд. дар мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштини юнону румӣ 6 даста иштирок мекунанд ки иборат аз дастои душанбе 1 ва душанбе 2, хатлон 1 ва хатлон 2 ва низ суғд 1 ва суғд 2 мебошанд. масъулони варзишии кишвар дар баробари таъсири варзиш ба саломатии инсон сухан ронда гуфтанд, дар замоне ки ҷаҳон бо мушкили COVID-19 рӯбарӯ аст, нақши варзиш барои қавӣ гардонидани буньяи инсон бисёр муҳим мебошад, то шаҳрвандони кишвар дар амон бошанду кишвар ҳам орому босубот. чорабиниҳое ки дар дар рӯйхати тақвими чорабиниҳои варзиши соли 2020 ворид гаштанд, то имрӯз ягон мусобиқа, макони баргузории мусобиқа ё ин ки ҷои баргузории мусобиқа новобаста ба ин коронавирус иваз нашудаанд. ин нишонаи оромӣ аст, тинҷӣ аст, саломатии ҷомеа пурра дар таҳти назорати вазорати тандурустӣ ва инчунин пешвои миллат мебошад. пас аз анҷоми маросими ифтитоҳия варзишгарон ба рақобатҳо оғоз намуданд. қобили зикр аст, дар умум иштирокчиён дар 10 вазн байни ҳам нерӯ хоҳанд санҷид ва дар рӯзи аввали рақобатҳо варзишгарон дар вазнҳои 55, 63, 72, 82 ва 97 килограмм беҳтаринҳоро муайян хоҳанд кард. дар рӯзи дуюм бошад варзишгарон дар вазнҳои 60, 67, 77, 87 ва 130 килограмм ба майдон хоҳанд баромад. дар ҳар сурат аз талоши иштирокчиён маълум буд ки рақобат барои унвони қаҳрамонӣ осон нахоҳад буд. земнан барои варзишгарони ин ришта ҳам чанд мусобиқаи литсензионӣ барои касби рохат ба бозии олимпӣ баргузор нашуданд ва дар набуди рақобат ва мусобиқаҳои байналмилалӣ баргузории мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва ҳамчунин мусобиқаҳои кушоди дохили кишварӣ метавонад варзишгарони тоҷикро дар ҳолати хуби омодагӣ нигаҳ дорад.